бисёриҳо мегӯянд ки зану духтаро ва артиши миллӣ ё ин ки корҳои ҳарбӣ и тамоман иш ба иш мувофиқ намегиранд, барои он хотире ки занна ҳамчун ҷинси заиф меноманд. Нет. Не ки баъди видеоро тамошо кардан бародаро фикри шумо тамоман тағйир меёбад ва мумкин ягон кас дар сараш ҳам хел фикр бизана ки духтарорам аблава кардан накорай. Ва албатта ки баъди хабараш шунавидан бачаҳое ки ҳозир хизмат кардагӣ нестанд хеле ҳам хирсан мешаванд, барое ки духтарои ки ӯро паставид карда буд анакози наоборот мешавад. Но як фантазия дар сар мунтаҳо мехӯрад. Но видеое ки ҳозир шумо тамошо мекунед реална духтарои военира шумо мебинед ки и фантазия неста, и реальная бародаро. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали СМ Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Риана Коннер, Амрико. Риана Коннер бо лақаби Барби боевой шомил мешавад дар корпуси морской пехотаи Амрико дар синни 18 солагиш. Ҳоло бошад баъди 7 соли хизмат ӯ ветерани морской пехота ҳисобида мешавад. Ӯ якмин одам дар оила астае ки ҳаёти худша бо морпех омехта кард ва қариб ки тамоми ҷаҳона гашт. Ва ҳатто соли 2012 ӯра Афғонистон роҳӣ кардагианд. Ва дар ҳақиқатан ҳам Коннер, бале бардоро Коннер, то есть Коннер неу Коннер, то есть и Коннер ки Ҳабиб задаш и неу Коннер черезие. Коннер дар ҳақиқатан дар ҳамун ҳолати ну хатя у Коннер ҳам хе Коннер биге меша ӯра Ҳабиб зад ку уже охи. Короче и Коннер у Коннер. В общем Коннер дар ҳамун ҳолати хеле ҳам сахт популярни мешава ки дар Инстаграм аккаунт мекушояд ки дар уҷа селфиҳо ва моделни суратҳои худша бо техникаҳои ҳарбӣ паҳн мекунад. Албатта баъди пахш кардани ин гуна суратҳо ки духтар бо яроқу аслиҳаву техникаи ҳарбӣ ва таҳпушу либосҳои военӣ омехта карда хеле ҳам одаморо ба ҳайрат меоварад ва хеле ҳам подписчики зиёд мегирад. Барои тасаввур кардан ки ин суратҳо чӣ хел таъсири сахт дар популярности ӯ рол мебозад, пешаи ин гуна фотосессия аккаунти ӯ 1000 подписчик дошт. Баъди паҳн кардани ин гуна суратҳо аккаунти ӯ да ҳоло тақрибан 1 миллион подписчик ай. Не ки баъди 7 соли хизмат ва як чанд медал ба даст овардан духтар ба як хулосае меояд ки ҳаёти ҳарбира як тараф монаву бо дигар корҳо машғул шавад. Ҳаози боша ӯ степени бакалавра дорад дар университети Северной Дакоти ва фикр дорад ки модел шавад. Албатта баъди аз армия баромаданаш тақрибан дар 40 намуд изданияҳо фотосессия кардаги ва баромад кардаги аст. Скорее всего барои модел шидан ман фикр мекунам ки ӯ шанс дорад. Мен дзяхуей дзяхуей. Короче, ба ёд бигирем бардоро мен дзяхуей, чтоб ма дигаира нагум ки ма зубонам дар кард. Гузаштем ба Хитой, яъне ки ай номшон фаҳмидем. Номое ки ами забона мешканад, значит ки бардорои Хитой ай. Бале дар Хитой на танҳо асбобошон ё ин ки ягон техникаҳошон мешканад, баъди номшонам ба забон гирифтан забонам мешканад. Короче, Хитой фақат шикастан қати алоқамандӣ дорад. Соли 2015 духтар якмин бор иштирок кардагиай дар параде ки бахшида шидагӣ буд ба рӯзи капитулятсияи 70-солагии Япония дар ҷанги дуюми ҷаҳон. Мендзяхуяи диққати рӯзноманигорора дарҳол ҷалб мекунад ва ӯро ҳамчун яке аз зеботарин солдат духтар меноманд. Баъдан ӯ ба хулосае меояд ки ба армияи озодкунандаи халқии Хитой ворид шавад. Ғайриоддигиш ҳамин ки пеш аз армия ин духтар фотомодел кор мекард ва таҳпушҳои занонаро реклама мекард. Баъдан профессияша тағйир метавад барои он хотире ки аз кӯдакиш мехост ки военӣ шавад. Маълум мешавад ки Мадина Басаева ҳам ягон вақт военӣ мешавад. ва бардоро пешаи видеоро давом додан мехоҳам ки ба одамое ки варзиша дӯст медоранд, бисёр вақтшона бо тамошои варзиш мегзаронанд, шумо метавонед ки дар ин шуғли дӯстдоштатон сумам кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, дар сайт регистратсия кунед ва бинед ки ба наздикӣ ки бой дора, ки бозӣ дора, ки ҷанг дора ва дар бурди дастаҳои дӯстдоштаи хитон ё ин ки ҷанговарои дӯстдоштаи хитон метавонед сум кор кунед. Ва албатта фаромӯш накунед ки ба промокоди канал метавонед то 6500 рубла дар вақти полни регистратсия кардантон бонус ба даст биёред. Ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепить дегия.
баъди хатми мактаб ӯ ба донишгоҳи технология ва мода дохил мешавад ки дар оҷа ёд мегира моделировать кардана ва баъдан дар ҳар гуна чорабиниҳои моделӣ иштирок мекунад ва ҳатто дар конкурси модели либосҳои инем хеле карочи ҷои сеюма ишғол мекунад. вақте ки духтар хабар меёбад ки ба воситаи военкомати ҷои истиқоматӣ қабул мекунанд духтароро дар қатори ноако, ӯ ба хулосае меояд ки ба армия баравад ва баъдан чӣ хеле ки ӯ духтари худаш мега, ӯ тамоман аз ин хулосаи худаш пушаймон нест. албатта баъди ба артиш ворид шиданаш ӯ дигар рекламировать намекунад либосҳои намехели гуфтем ва корҳои моделиша намекунад, не ки видеонаварҳои ҳарбида иштирок мекунад ва духтарои ҷавона даъват мекунад барои хизмати ҳарбӣ. Пералта Алварес, Нидерланды. Номи пурраи ин духтар Ночле Пералта Алварес. Номи пурраи ин духтар Ночле Пералта Алварес ки нимаш испанкай, нимаш нидерландка. Драга шидан дар организми ин духтар хела ба фоидаи ҷисмонии ӯ овард ки намуди зоҳирии ӯра хела ҳам хайхтон дидем ки чӣ хеле кардай. Гарчанде ки ғайриёдӣ натова, ин духтар аз хурдиш не орзу надошт ки фотомодел шавад, гарчанде ки намуди зоҳириш мутобиқай барои кор. ӯ мехост ки духтари ҳарбӣ бошад ва дар синни соли 17 солагиш ӯра ба қатори политсейскиё мегиранд. дар оҷа ӯ 6 сол хизмат мекунад ва ҳатто дар зборои ҳарбӣ ва учениё иштирок мекунад. албатта ки намуди зоҳирии ӯ то охира ба фоидаи ӯ духтар кор мекунад ва ҳамин хел соли 2017 ӯра яке аз зеботарини духтари Нидерландия эълон мекунанд. дар як лаҳза дар сари духтар фикр мезанад ки и знакай ва дар ҳамин лаҳза ӯ аз политсия мебарояд оғоз мекунад ба корбори моделӣ. ба ғайр аз сиёмкоҳо барои ҳар гуна журналҳо ӯ блоги шахсии худша пеш мебарад оиди фитнес. албатта ки аз политсия баромадани ӯ бисёри ҳамкорои ӯра хеле ҳам зиқ карданд, не ки ӯ худша хубтар ҳис мекунад дар бизнеси моделӣ ва ҳозир бошад дар аккаунти инстаграми ӯ зиёда аз 1,1 миллион обуначие. Шенан Ирке, Амрико. ин модели астае ки 4 сол пайдар ҳам дар армияи Амрико хизмат кардагиай ва дар ин муддати 4 сол ӯ ҳар рӯз маҷбур буд ки ҳар гуна фармонҳо ва корҳоеро ки барои военёй иҷро кунад. ӯ дар синни соли 19 солагиш равон мешавад барои хизмат дар морскои пехотаи Амрико. мақсади асосии духтар чӣ хеле ки худаш мега ҳамин буд ки занҳоро ҷиддитар қабул кунанд ва ҳамчун ҷинси заиф наноманд. албатта ки вазифа барои ӯ хеле ҳам душвор буд барои он хотире ки аз мардо дида духтаро маҷбур мешиданд ки хеле ҳам бештар меҳнат кунанд то ки қуввати тавоноии худшона нишон бидиҳанд ва тасдиқ кунанд ки духтаро ҳам дар ин кор тавоноанд. то зувани сержанта хизмат карда ва тақрибан ба ними ҷаҳон гашта баъдан ӯ меояд ба университети штати Иллинойс дохил мешавад. дар области юриспруденсия дорандаи степени учёни мешавад. албатта ки ӯ шанс дошт ки далши давом бута дар военӣ кор кардан, не ки дар сари духтар дигар фикрро мезанад. яъне ки ӯ ҳоло рекламировать мекунад либосҳои занонара. бале, яъне ки гарчанде чӣ коре кунанд накунанд, всё равно аз аввал то охир омадем бародаро, яъне ки пешай армияшонам агар модел буданд, баъди армия модел мешаванд, всё равно хай зано лучи ҳаму изначально моделито накунед ё ки корбори хонара кунед. в общем тамошо мекунем далчи. албатта ки дар аккаунти инстаграми ӯ аз духтарои дар пешина буда обуначиёш камтарай. дар вақти сабти ҳамин видео зиёда аз 143 000 обуначӣ дорад. касе ки дар Россия астае ва мехоҳад ки 3 маротиба аз оилики Россия зиёд кор кунад, метавонем бародаро ба номрое ки дар рӯи экран астае WhatsApp доранд. ба WhatsApp ҳамо алоқа бароен шуморо дар Южни Корея, Литва ва Полша ба ҷои кор ва ҷои хоб таъмин мекунанд. ба боварӣ метавонен обрашатся кунен, бе ягон ташвиш бирен кор кунен. албатта чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, хизмати ҳарбӣ ё ин ки корҳои ҳарбӣ ва зано на он қадар мувофиқ меояд шунавиданаш ва фикр мекунӣ ки ин корҳо на он қадар иш ба иш туғрӣ меғалтанд, не ки баъд янаи сурата дидан фикр мекунӣ ки занҳо дар либоси ҳарбӣ хеле ҳам худшона хуб ҳис карда истанд. аз ин дида мо ба як хулосае меоем ки як гап реална ростае, яъне ки гап чияй. одам дар ҳамун кори муваффақ мешавад ки дар ҳамун шуғли пешрафт мекунад ки дӯст медорад ва ҳар як одам бояд ҳамун кореро кунад ки ӯ дӯст медорад. Оренҷули, Израил. Оренҷурил интернета кафондагиай ба ҳама маънои сухан. Як чанд сол пеш баъде ки суратҳои ин духтар ба интернет мебарояд,
ҳама одамо ҳайрон мешаванд. Бештар одаморо чӣ ҳайрон мекунад ки духтар бо ин намуди зоҳирӣ ва бо ин намуди яроқу аслиҳаи вазнин ки ӯ метавонад ёра истифода бара ва дар ҷо ягон ҷои ҳайрон шиданаш нестай барои он хотире ки ӯ ветерани армияи Израил аст. Яке аз калонтарин ширкати ҷаҳонӣ оид ба фурӯхтани яроқу аслиҳа интисават мекунад намуди зоҳирии духтарда ва ӯ дар пешниҳоди корӣ мекунад. Ва албатта ки духтар пешниҳода рад намекунад ва ӯ лицои яроқу аслиҳаи и компания мешавад. Бале, хеле ҳам ғайриоддие ки духтар лицои компания ягон намуд ҷавоҳирот, ягон намуд косметика шавад. Духтар лицои компанияи оид ба фурӯхтани яроқу аслиҳа. Аҷоиб. Бале бародаро, ман наметавонам дар намуди зоҳирии ира муқоиса кунам ба пистолета, автомати, ягон намуди дигар яроқ. Ва духтар худшам қоил мешавад ки ӯра дар кӯчаҳои Амрико, Ҳиндустон, Покистон ва Хитой мешиносанд. Ҳоло боша Орион бо лақаби королеваи яроқ метавонад фахр кунад бо 600,000 обуначӣ дар Инстаграм. Хай камай, ҷои фахрш неста по сравнении духтарои дар пеш истода, дар пеш буда, но как-никак звезда. Адриана Калезар, короче, Адрианаи Калазар, Германия, Олмон. Адрианаи Калазар, яъне ки духтар дар полисияи Олмон кор мекунад ва машҳур шудагиай дар интернет бо формаи варзишии худаш. Дар ин ҷо аниқтар фаҳмида намешавад ки чӣ сабаби популярности ӯ шудагиай. То ки духтар дар полисия кор мекунад ё ин ки духтар просто фитнес заниматься мекунад. Не ки популярности ӯ просто аз як видеои любительский, яъне ки просто так, на ба хотири звезда шудан, просто так занимацияи фитнесша съёмка мекунад. Баъдан интернета кафондан сар мешавад. ҳозир боша ӯ иштирок мекунад дар ҳар гуна соревнованиёҳо, пеш мебарад варзиш ва страницаи худша дар интернет ки дар оҷа садҳо ҳазор обуначӣ дорад. Ва як чиз дигараш ҳам дар ин ҷо ғайриоддӣ метавад ки ҳозир мумкин шумо фикр кунед ки ин суратҳо баъди оне баромадагиае ки ӯ аз полисия баромадагиае. Не, ӯ ҳам дар полисия кор мекунад ва ҳам инами хеле сурат мегирад дар интернет паҳн мекунад. Ва чӣ хеле ки духтар худаш мега ягон проблема бо началстваш надорад ва ӯ меган ки суратҳои ти ягон чизи ғайриоддӣ ва ғайриқонунӣ нисбати талаботи кории мо надорад. Шумо чӣ фикр дорем бародаро? Дар ин бора метавонед дар комментария бинависед. Тереза Уэйл, Амрико. Шинос шавен. И духтар бо номи Тереза Уэйл, сержант дар запасай. Короче, ира дальше мо Тереза мегем бародаро, чтобы запутаться нашем. Дар медицинский корпуси армияи Амрико духтар 6 сол хизмат кардагиай ва ба хоҳиши худаш дар синни 17 солагиш ба армия омадагиай. Албатта ки якумин сабаби ишқи Тереза ба армия и падари ӯ мешавад ки ӯ стоматолог кор мекард дар армия. Чи армия стоматолог дорад? Ва ба ғайр аз ин Тереза соли 2014 дар штати Канзас мисс Америка шудагиай. Духтар якумин одаме шудагиай ки дар конкурс бо татуировка дар тана иштирок кунад. Интересно. То есть ки ғайриоддигиш дар ин хабар ӯ нестае ки бо татуировка ба армия ворид шудае, яъне ки ғайриоддигиш ҳам яки бо татуировка дар конкурси красоти иштирок кардагиай. Вот это новости. Бале бародаро, ҳозир шумо ҳам хеле ҳам ҳайрон шудем ки то есть барои армия татуировка ӯ ҳичи гап не ва барои иштирок кардан дар конкурси проблема не ки. Бале бародаро, шумо ҳам ҳайрон шудагӣ бошед. Ҳозир бо ябора ҳайрон мешен ки ҳама одамо ӯра осуждат мекунанд ва ҳатто дар новостиҳо ҳам ӯра танқид мекунанд ки ти ягона духтаре ҳастӣ ки бо татуировка баромад кардагӣ дар конкурси красоти. Ва ӯ духтар худаш мега ки ягон бадӣ надорад ки ман ба татуировка дар конкурс иштирок кунам. Не ки ба ғайрату ҷасуру нотарс будани духтар тамошобинода баъдан маъқул мешавад ва албатта ки баъди ба даст овардани титули конкурси мисс Америка. Баъдан духтар кор мекунад ҳамчун барандаи телевизион. Не ки карьераи ояндаша мисли дигар духтарое ки дар конкурси красоти бурд кардагӣ буданд мисли ӯ истифода намебарад. яъне ки ӯ фотомодел ё ин ки ягон кори дигар мекунанд. Ай духтар боша истифода мебарад тавоноҳои худша ки дар армия омӯхтагӣ буд. Дар телевизиони амрикоӣ дар яке аз шоуҳои шикорӣ иштирок мекунад. Дарья Блинова, Россия. Формулаи успехи духтар оддие, намуди зоҳирии зебо ва формаи полисейский. Яъне ки вазифаи ӯ дар кор патрулировать кардани кӯчаҳои Москва бо аспай, а дар блог боша суратҳоша аз ҷои кор паҳн мекунад. Дар синни соли 18 солагиш ӯ кор кардан дар орган оғоз кардагиай. Не ки дар вақти ин корш хеле ҳам мушкилиҳо қатъи ӯ рӯбарӯ мешавад. Яъне ки аз тарафи тамошобино ӯра критиковат мекунанд ҳамчун одаме ки дар полисия
полиция кор мекна ва ин гуна суратошо паҳн мекна ва ҳамин гуна аз тарафи наздикову ҳамкорошам ура критиковат мекунанд ки ты ёки и тараф кор ки ёки у тараф вабшеса ва духтар қариб буд ки аккаунтша удалит мекард неки намекна баъдан оҳиста оҳиста мефаҳмад ки критика аз тарафи тамошобино кам шидестай яъне ки аввал ҳаме хеле критиковат мекунанд баъдан омахта мешаванд баъди 2 соли кориш дар ППС ӯ ба кастинги ТВ шоу мерава бо номи кушоен полиция иштирок кардан дар ин шоу ба ғайр аз машҳур шиданаш ӯро бо шинос мекунад бо шавҳари ояндаш баъди 7 соли хизматаш дар полиция соли 2020 духтар ба як хулосае меояд ки аз полиция барояд то ҳолора ӯ намедонад ки баъди аз полиция баромадан ба чӣ кор машғул шава но популярносташ дар интернет ӯра намемонад ки скучна бигзарона ҳаётша бародар дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса фикри ҳақиқатна дар комментария бинависен албатта дар канал обуна шидана фаромӯш накунед чӣ хеле ки мебинед дар ин канал видеоҳое мебарояд ки шумо аждад намекарден ин хеле видеоро дидан ҳамада хайр бародарот то видеоҳои оянда.